ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, одамое ки моро ҳаррӯза тамошо мекунед, шахсиятҳои дураи ватан. Имрӯз 16 октябри соли 2025 сол дӯстон навор кардем. Навори хонаҳои фурӯшӣ арзон аз ҳар як гӯшаву канори Торкистон пешкаштон мешавад дар чисдаи 16 октябр. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе ки бошад дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. Дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда дӯстони азиз 10-11 хона ҳастае ки пешкаштон мекунем. Нарх-наво бениҳоят, нархҳои зур дастрас. хонаҳои ремонтдор, хонаҳои заминӣ назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯши арзон аз территорияи Душанбеам бисёртар мондем. дӯстон тамошо кунед. дар ҳамин видео лайк монед, дар канали мо подписатсия кунед, фикротона комментария кардана фаромӯш накунед дӯстон. ҳамин навор чӣ дорад? Як дона лайк дорад. дар канал подписатсия кунед, далчи наворро тамошо кардан гирем бача азиз. нафарое ки аз YouTube наворҳои Саудо ТВ-ра тамошо карда натонистесен, пас ба Telegram канали Саудо ТВ гузарен. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар YouTube мегузорам дар ҳамин Telegram канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Москваст ки област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Торкистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Торкистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хона дӯстон бо нархи дастрас, фақат срочна шудагиай. одамое ки мисол серьёзнен, эҳтиёҷ ба хона дорен, амира мо шумода тавсия метавонем нархи беҳтарин. ин хона дар ноҳияи Рӯдакияи Истиқлол да қарор дорад. территорияи Истиқлол бачаҳо бисёр талаботи бисёра мондем шаванд. асалом бародаро мега хона харои муҳтарам. хона айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти фабрика, деҳаи Истиқлол, Истиқлоли 3. аз поворот то хонара 2.5 километр роҳ масофа дорад мега. хона дар лаби роҳ қарор дорад, пушти магазини Сироҷ. хулоси гап транспорт I46 ҳамин тараф мия маршрути 41-45-48 375,000 чорхонага 2 сотих замин масоҳат. хонаҳо ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, марамат срочна ибада бигиренаш. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. ана хона мана хона дӯстон 300,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ ки масоҳати 6 сотих замин дораву дорои 4 ҳуҷра, ремонтош фасон кардагӣ. одамои серьёзни муроҷиат бикунед. чорхонага 6 сотих 300,000 сум. хона дар Киров 1 мега, тарафи Аҷинатепа да ҷойгир шудагиай. Аҷинатепа чорхонага, душ, сауна, дегдонхона, веранд дора. конкретни харидор. хона дар шаҳри Бохтар, Қурғантепада қарор дорад. фақат одамои серьёзни рақамҳоро мегзорем. ахириш 0176 да занг занен, муроҷиат бикунед. навора дӯстон сабр карда тамошо кунед. оиди ҳар як хона маълумот метем, рақамҳои соҳибхонаҳоро мегзорем. бисёре мега ки дар рӯи экран наметонем бачаҳо, фақат сабр карда тамошо кунед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хонара каси мегира, зиндагии шоҳона мешавад бачаҳо. медонед зиндагии шоҳона 385,000 сумай, масоҳати 3 сотих замин да сохтагиай, дар 4 ҳуҷра, 4 дар хона дора ва 3 сотих замин дора. хонаҳоро адресоша ҳархела мегем бачаҳо. хеле пештар видео мекардем, адресоро менависондем, бисёро мегзарона, видеоро тамошо намекунанд. тамошо куненда хушрӯ гӯш кунем бачаҳо. чорхонага 3 сотих 385,000 сум.
срочно территорияи саркор шаҳри Турсунзода коммунада қарор дора мега. ин ҳами ҳолат регари пешина шаҳри Турсунзода 385 300 нархш. ватсап шонда ба дили пир метонен аз уми канали мо занг бизанем бача азиз. мегзарем ба чормин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ равонкардагӣ масоати 9 сотих замин дорои 5 ҳуҷра. анаи хона дар ноҳияи Ҷайҳун дар Қумсангир қарор дорад бача азиз. фурӯшӣ срочно. хонаи замонавӣ бо тамоми шарту шароити зиндагӣ муҳайё шудагӣ аз ҷумла об, свет, постоянӣ ҳастай мега. ҳуҷҷат техпаспорт дора. сертификат. ҳамаи хонаҳо тёпли пол дора. оби равон аз дар хоб нарх 620 000 сомон. 9 сотих 5 хона ноҳияи Ҷайҳун Қумсангир савдо мешавад бо нархи 620 000 сомонӣ. рақамҳои ватсапшон ахириш 3372 муроҷиат карда метавонем бача азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дуэтажа дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад бача азиз. поёни бозори Корвон ноҳияи Рӯдакӣ 2 этаж проекти фасон кадан, хеле заминша эконом кадана хонара 2 этаж кадиян 5 хонага кадана дар 3 сотих замин. поёни Корвон ноҳияи Рӯдакӣ баъди мост рӯбарӯи част маҳаллаи қарияи Қамар 3 сотих замин 2 ошёна 5 хонага. якум ошёна мега 2 дар хона дорад, дуюм ошёна 3 дар хона дорад ва ҳамом, ҳоҷатхона дар ҳавлӣ, кухни алоҳида, баня ва ҳоҷатхона ҳаст. боз таъмири хонара метонен занг занен, роитон мекунад. 730 000 сум. дар ватсапшон занг бизанем бача азиз, маълумоти бештарша бигирем. 730 000 сомонӣ. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. анаи квартирара шумо ака бо дига хел тамошо куненда. 2 хонагаҳай 53 квадратай территорияи Маяковский қарор дорад дар шаҳри Душанбе. аз территорияи Маяковский талабот бениҳоят бисёрай. пуштиш роҳ ки прямо тарафи раи 28 мешавад ку бача азиз. хоб фабрика ширин и тараф гаи, хоб гардиши 19 720 000 мега 53 квадратай 2 хонага квартира дар якум этаж масоати 53 квадрат. рақамҳои 99 97 ахиршай метонен аз уми канали мо занг бизанем. фақат дар ватсапшон вақте ки дар ватсап нависем бигем ки мо ҳамун хонаи 720 000-ра пурсидестем. марҳамат дӯстон, баъд маълумоти бештарша бигирем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ 2 этажа. ҳавлиша бинен, хонаро ремонтҳои хонаҳоро бинен. экономичный проект, яъне ки 2 этажа 5 хонага 2 сотих замин дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ савдо мешавад. кӯчаи гравзавод мегӯяд. 2 этаж 5 хона обсвет шаҳрӣ ремонт дора. аз роҳи калон тақрибан 900 метр дур. дар пеши хона бозорча, поликлиника, масҷиди ҷумъахони Садиқ ҳамаш ҳастай. лаби роҳ бо ҳама чизу чорааш. хонаҳо қолин парда дорад. 3 адад кондитсионер, 2 адад телевизор, хулас тамоми шароитҳои зиндагӣ. 799 000 сум нархш. як чинимча аз номи канали мо ки занг занен арзонтон мекунам бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 270 000 сомонӣ нархш. ана ака бигирем бачаҳо, нархи дастрас. 1 этажа 3 хонага 6 сотих замин 270 000 нарх. баъзе хонаҳо ремонт дора, баъзеҳошон надора. 3 хона 2 та подвал, калидор, баня даруни хонада. ҳоҷатхона боз дар берун.
хонаҳо дуташ қатъи калидорш ба няш ремонт кардагӣ, меҳмонхонааш безремонт мондагиай. Маълумоти пурра бо телефон срочна рақамҳои 7979 да муроҷиат карда метавонем бача азиз. Хонахарои серьёзни харидори аниқ занг занед, нархи ахир шаймега, шаҳри Ҳисор, деҳаи Латабанд, Ориён, Ҳисор, Ориён, деҳаи Латабанд. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи восеъ қарор дорад бача азиз. эҷашта ҳоҷатхонаву бания ин тараф кардиянд. қисми хонаҳо ремонт кардагӣ хишроак барои зиндагӣ таппа тайёракай. хона дар ноҳияи восеъ қарор дорад. деҳаи яъне ки ҷамоати Абди Авазов мега бача азиз. 240 000 сум, 3 ҳуҷрага, 4 сотих замин, бания ва кухни дарунашда қарор дорад. ҳоҷатхона дар берун. хуб, ҷамоати Абди Авазов, харидор аниқ, бо телефон занг занед ё бо номерои WhatsApp ахираш 1339 дасти WhatsApp шуда муроҷиат карда метавонед. дар видео лайк монед дӯстон, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунед. фикротона комментария кардана ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат хона дар корай нависен. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хона дӯстон 2 сотих замин дораву дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар территорияи Зебошка меган ку. ана муҷа бачо вақте ки хона равон мекунед дӯстони азиз, ҳамин адресҳоша пурра роӣ кунед ки баъд ҳамун суратҳои хонаҳотонро хушрӯ бигирен. имконияти видео кардан боша, видео карда равон кунед. иншоалло бо рекламаи хушрӯ мешавад. нигоҳ кунед, баъзе нафаро суратҳое ки мегирен дар ягон ақли одам дуруст намегирад. охи ира хонахар чӣ хел мебинам пишти хонаро қатъиам як сталча сурат гирифтен равон карден. охи 480 000 мега. охи ин хеле нархҳо фикр мекунем ки арзанда ам нест. хай хоҳиш мекунем рекламаш мекунем. 480 та 4 ҳуҷрага, 2 сотиха, Душанбе, территорияи Зебошка. алишам мешавад ба мошин болои сум бутан мега. марамат занг занед. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. анаи хона дӯстон на самдели меҳнат кардиянд. полни 4 тарафа маҳкам кардан, хушрӯ карда, дарвозаро часпондана, хонара ана ҳамин ҳолат кардан, дар савдо гузоштанд. мега ки 3 ҳуҷрага ҳай 8 сотих замин дораву дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи восеъ 270 000 монем. хона дар савхози ба номи Рӯдакӣ, ноҳияи восеъ дар наздикии Кӯлоб фурӯхта мешавад. хона 3 ҳуҷрага, хуб 8 сотих ҳастай, обсвет ҳастай, наздикии мактаби 51, наздикии мағозада ҷойгир ҳастай. хулоса дӯстон, чизе ки ёфтам, роӣ кардем, хоҳиш кардем, мондам. навор тамом шуда, баъдан барои қабули реклама рақамҳоро гузоштам. чизе ки боша дар WhatsApp роӣ кунед. силкаи телеграм канал дар комментария гузарем. бениҳоят хонаҳо, заминҳо, квартираҳои арзон ҳастанд. тамошо кунед.